Ин мактаб қаҳрамони барномаи мо Мирзоҷамил низ тамрин мекунад. Ман майда будам, бо падарам дар бисёр гӯштинҳо, наврӯзиҳо мегаштем. Ҳам як синфи панҷ, шаш будам да, баъдам майдонҳо гӯштӣ мешуд, падарам моро маҷбур мебуровард: бара, мақсад, бачаам гӯштӣ мегӣ ку, як бинам. Баъд оҳиста оҳиста ҳам хе гӯштӣ мегирифтем, ҳами оҳиста оҳиста уже дар дил уже меҳри ҳам гӯштӣ сахттар шудан гирифт. Мирзоҷамил Рамазонов паҳлавонест, ки ӯро бештар мухлисон бо номи Азиз мешиносанд. Ин паҳлавони ҷавону умедбахши тоҷик ҳунари гӯштингириро бо роҳнамоии падар дар даврони кӯдакӣ аз худ намуда, бо тамошои ҳунарнамоии қаҳрамонҳои дӯстдоштааш аз қабили Расул Боқиёв ба майдони диловарию далерон шомил гардидааст. Соли 2008 устоди дараҷаи байналмилалӣ Расул Боқиёв дар шаҳри Пекин ҷоизадори бозиҳои олимпӣ шуд. Аз ҳамон вақт меҳри гӯштин завқманд шудам да, бисёртар завқманд шудам. Баъд ҳамин падарам мегуфтанд, ки мара бар дар ягон зали соз мон, ки ман, мақсад, машқ кунам ба мисли Расул Боқиёв ё ки ба мисли як манам соз бишем, мақсад, бишноса як кас, ним кас. Аз кӯдакиш як бачаи шух буд, бача як ҳам чиз буд, ки ҳам кӯдакиш ҳам, ҳам кӯдакиш ҳам дар барм гирифта гирифта, ҳам ҷо да ки мисол тӯй ҳаст, ҳам гӯштино ҷо да чиз ҳаст, ҳам буроварда мегирифтем, ҳам ҷода, ҳама ҷода, оҳиста оҳиста ҳам хел ки охир ҳам бача худаш чишид, қоил шид, ки ота гуфт, мара гуфт, ягон залда бармон. Ин паҳлавони умедбахши тоҷик дар гӯштини ҷудо вазнеро интихоб кардааст, ки аз як ҷиҳат вазни зери 73 кило барои мардуми мо ошно асту аз ҷиҳати дигар хеле вазни мураккаб аст, вазнест, ки Расул Боқиёвро парвариш кардааст. Мирзоҷамил Рамазонов бошад, паҳлавони ҷавони тоҷик дар намуди гӯштин, аллакай мехоҳад, ки дар ин вазн бори дигар исбот кунад, ки паҳлавонони тоҷик хеле ҳам қавиянд ва метавонанд, ки номи кишвари моро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. Вазни 73 килограмм вазни он қадар сахт мебошад, ки барои он ки ман худам ҳаминро интихоб кардам. 73 кило бачаҳои хуб бисёранд. Дилхоҳ минтақаи Ҷумҳурии Тоҷикистон маконҳои паҳлавонпарвар маҳсуб мешавад. Бахусус водии Вахшонзамин маконест, ки сулолаи бародарон, амакҳои Мирзоҷамил дар ин ҷо ба воя расонида майдондорӣ мекарданд. Мирзоҷамил зодаи шаҳри Душанбе асту сулолаи амакҳо дар Вахш майдондорӣ мекарданд. Пайдоиши меҳри гӯштин агар аз як самт меросӣ барои Азиз боқӣ монда бошад, аз самти дигар ҳунарнамоии гӯштингирони ҷаҳон ӯро водор сохт, то ин нави варзишро интихоб намояд. Акам Ашуралӣ мегуфт, ҳамин майдонода мебуромад, худоро шукр, ҳамин задагиш 10-15 одама мезад. Акам беҳад бақувват буд. Аввалин бор соли 2009 буд, дар манеж, дар толори Хуршед Ҳукуматов, дар таги дасти ҳамун спорид. Ин наворҳо доири ҳунари Мирзоҷамил аз мусобиқаҳои дохилист, ки дар навъҳои гӯштинҳо аз қабили гӯштини самбо, гӯштини миллӣ пешкаши шумо мегардад. Якум бор МВД Динамо довардум, мондум кӯдака. Як кам кам машқ кардан гирифтам ҷой, баъд аиҷо гирифт, ота гуфт, мара ягон чиза бар. Баъд манеж бурдумш. Хуршед Ҳикматов спордум дар манеж. Баъд ҳамҷо оҳиста аз синф ҳам чор панҷ ҳамҷо сар карда, сар карда, хай, худоро шукр, ҳозир бача созай. Соли гузашта рӯйдоди муҳими гӯштини ҷудои Тоҷикистон ин Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Қатори паҳлавонони номдори кишвар номи Мирзоҷамил низ рӯи феҳрист буд. Ӯро мебоист дар вазни то 73 кило бо рақибони худ баромад намояд. Аввалин рақиби ман аз давлати Қирғизистон буд, ки бо иппон мағлуб намуда. Мирзоҷамил Рамазонов, паҳлавони пироҳани кабудишда, навбати дуюм вазаре ва табдил гардид ба иппон. Ин пирӯзии паҳлавони тоҷик аст ва ба қисматҳои ё даври дуюм роҳ меёбад. Ҳамон вақте ки писари мо, ҳами Мирзоҷамил буд, ки вақте ки майдон буромад, ма уже тамом, ма хидма гум мекунем худ, ҳам то ҳамин ки як ҳам гирифта бардавча задана, ма тамом, уже тамом мешавад. Ҳаме ки зад, баъд мегум, як осмонда парем бара, мегум, нам читор мор саваз дорем. Офарин, ана ин иппон аст. Мирзоҷамил, офарин, корро ҷоноб кард моҳирона. Дар гӯштини миллиро ҳалол мегӯянд. Билохира дуру дароз, аммо усуле, ки имтиёзи баланд дорад, иппон. Акнун Мирзо Ҷамил, шогирди Рауф Ҳикматов, имконият дорад баҳри ба даст овардани нишони биринҷӣ ҳунарнамоӣ кунад. Рақибонро мақсад гуфта наметавонӣ, кадомаш зур аст ё кадомаш заиф аст. Ҳамаро ба як чашм нигоҳ мекунӣ. Бура ҳама вақт гӯштини худро мегирӣ, чӣ хел боша набоша, гӯштини худро мегирӣ, мағлуб набуда, фикр фақат мағлуб боша, тамом. Мирзо Ҷамил то қисмати ниманиҳоӣ омад ва бо як бохт барои ҷои сеюм гӯштин гирифт. Тавонист, ки дар вазни зери 73 кило барандаи медали биринҷӣ шавад. Алон имкониятро на вазари ба тахтапӯш, хеле ҳам бо ҷуръат ва бо суръат, ҳаракати ҷолиб, имконияти мусоид ва вазари, ва баъдан чун фурсатест ки аллакай 10 сония вазари ипон хоҳад шуд ва ҳамин тавр ҳам шуд. Вазари ва ба тахтапӯш нигоҳ доштани ҳариф ҳам ин боз ҳам ба вазари табдил ёфт дар 10 сония. Агар ба сомонаи байналмилалии ҷудои ҷаҳон нохун занем, пас дар феҳристи паҳлавонони тоҷик номи Мирзоҷамил Рамазонов дар мақоми 15-ум нишон дода шудааст. Ҳамагӣ 4 мусобиқот дар сомонаи мазкур нишон дода шудааст, ки ширкати Мирзоҷамилро инъикос карда, ки ҳар чаҳораш дар соли 2018 барпо шуданд. Ман аввалин бор дар шаҳри Оберварди Австрия, Вена, қувваозмоии худамро нишон додам. Мусобиқаи Кубоки Европа буд байни калонсолон. Аввалин ҳарифи худамро аз Австрия шикаст дода, бар ҳарифи дуюм ман Озарбойҷон шикаст хӯрдам. Ҳамин тариқ 2018 дар шаҳри Абудабиам иштирок кардам. Мусобиқаи Гранд-Слам байни калонсолон буд. Ин сабқати Мирзоҷамил аз мусобиқоти Гранд-Слами Абудабист. Рақибаш намояндаи Аморати Муттаҳидаи Араб бар муқобили ӯ бар рӯи татами мебарояд. Ҳарчанд паҳлавони мо ҳуҷум мекунад, аммо Алфарёди Абдуллоҳ аз чанголи паҳлавони мо худро дур мекунад. Ҳатто чунин вазни хатарнокро намояндаи араб ба вуҷуд меорад, ки ғайриқоида аз ҷониби доварон ҳисобида хансо ки макӣ мешавад ва пирӯзӣ насиби Мирзоҷамил мегардад. Инаш бошад рақобати ӯро бо намояндаи Австрия Адам Борҷашвили, ки гурҷи нажод аст, инъикос мекунад. Дар ин дидор ҳам Мирзоҷамил пирӯз мешавад. Ман мехоҳам, ки мисол ҳам писари ман ҳозир дар вазни 73 кило дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тайёр аст. Ана хай ҳам бачаҳо қад ҳама қад соз, мисол 73 кило чанд бачаҳо ҳамаш мувофиқанд дигар қате. Ана ҳозир ман бачама ки аяққафош ҳам хеле чиз кардам, тайёр кардагим, ки ҳам бачам бояд, ман мехоҳам, ки ҳам парчам бар Тоҷикистонро бардорад. Бо вуҷуди бурд ӯ бо бохт ҳам рӯбарӯ шудааст, аммо ширкати камаш дар мусобиқаҳои байналмилалӣ боиси таҷрибаи ғанӣ нагирифтан мебошад. Иншоалло ҳаракат дорем, гуфтестанд, ки падар мега мара акам чизодам чӣ кардам бигирем, ман полн баромада тайёр ҳозир. Фарзанд ҳама орзу умед дорем, ки ҳам бачам ҳам парчам Тоҷикистонро бардорад, ҳам орзу дорем. Дар намуди гӯштини ҷудо ӯро яке аз паҳлавонҳои шӯҳратманди тоҷик Рауф Ҳикматов машқ медиҳад. Ҳолон ки соли 2019 аст, ӯро мебояд ширкаташро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ зиёд намуда, холҳои даркориро ҷамъ оварда, мавқеи хешро дар вазни мураккаб устувор намояд. Ман дар вазни 73 килограмм олоҳайн тайёрам. Мақсад, се чор сбор гузарондем, аммо 2019 ягон мусобиқа рафтагӣ нестем. Чанд, мақсад, чанд гран-при гузашт, чанд гранд-слам гузашт. Мо ҳам орзу дорем, як мусобиқа бирем, иштирок намоем, парчами арзамонро баланд бардорем. Тамринҳои ӯ ба ҷуз аз толор дар дашту пуштаҳои ватани азизамон ҷараён мегираду фақат як мақсад дорад: роҳ ба қуллаҳои баланди варзишӣ ва болафшонии парчами кишвар.